кош сурае ба номи падар мебуд ки ин гуна оғоз шавад. қасам бар панҷаи дастонат ки бӯи нон медиҳад ва қасам бар чашмони ҳамеша нигаронад. қасам бар буғзи фурӯхӯрдаат ки шонаи кӯҳро ларзонд ва қасам бар ғурбатат вақте ҳеҷ биҳиште зери поят нест. зиндаву саломат бошанд ҳамаи падарони дар қайди ҳаёт буда ва шод бод рӯҳи тамоми падарони азиз ки аз ин дунёи фонӣ ба дунёи боқӣ риҳлат кардаанд.